Ассалому алейкум апаҳо хуҳарои азиз, ҳама каса созен хубен, саломатӣ ҳама хубай. иди моҳи шарифи рамазон бозам муборак шавад. аксияи моҳи шарифи рамазони аксияи идона 1400 сомона материало ҳайрон мешавед. нақшагум 700 сомон шудагия духтаро, ҳама корои дастӣ духтарако я намуд меҳнат кардагиам бовар кунед, ҳеч ка бовар намекунед ки да 700 сомон метиям. 5 та ранг дора: каботи электрик, бардови, зард ва розови, яъне мадина духтарако. не материалои қиматӣ бисёро мепурсанд, материалои қиматӣ низ доранд духтарако. 1500 сомон инамон дошта бошад то 3000 сомон материало ҳаст духтарако. ина ба бичкои новинка бо омадаги ҳамқа хушрӯчанд духтаро. нишон чи мебур бубинед аҷоибот фасон бархтои королевский аднатони вибр беҳад бисёр доранд. баъд духтарако меёрам 400 сомон шдаги 700 сомон бад 400 сомон шдаги глянс вилас ипек духтарако 400 сомон 750 сомон бад 400 сомон шдаги бовар мекунед. 4-5 та ранг дора, рангошам ҳамашам беҳад хушрӯ буда духтаро. бо духтарако 800 сомонора бинен, ҳама ҷуда 780 ҳозир 400 сомон шуда. нархи навои нестан дар ҷаҳон бовар мекунен. ҷакарда доранд духтаро, комбах доранд, хамелеон комбах доранд духтарако. вибр беҳад дар ин мағоза бисёре. бо духтарако ниёра нишон метиём. ира бинен 800-900 сомон буд ҳозир дар мағозаи Чеҳрон 400 сомон шудаги бозори Корвон, дарвозаи Пажарка духтаро, магазини Сенза. чизе ки нофаҳмои рақамҳои фурӯшанда худаш дар рӯи экран калон навистагӣ мондаги, метонен дар омада фармоиш диҳед. 400 сомон бо ду намуди фиолети дора, ҳозир ҳар ду намуди фиолетиша нишон метиҳам. ира бинен аҷоибот хушрӯх ба таърифа ҳастанд. касе ки ду либос мехара, якта шарфи гуфтива гапо қиматчие ки ҳама ҷуда 150 амора туфа мекунад. шумо ду либоси қиматӣ мехарин, туфа дора духтаро. ира бинен ишам нархи дига нархай духтаро, ҳоли фурӯшанда нестай. нақша гуфта наметонед ватсап шда скриншот када рӯя кунед, нақша бо ай худаш мепурсед духтаро. ане расветкаи и сиёҳай ё балхои алманали бори дубая, инам балхи алманал бори дубай, качество бомба духтарако хушро. ира бинен чиқадр фасонанд духтаракои хушрӯ. 1200 будиам бахшиш 800 сомон шуда. аксиякати 3 та ранг дора, ҳозир рангоша хай нишон додем. инам ёро нархошо нафаҳмидам, гуфтамтон ина духтаракои хушрӯ вибр бисёрай, метонем бен аз наздик дида харидор кунем, метонем заказ кунем духтаро, доставка равон мекунанд духтаро.